ҷаноби олӣ муҳтарам пешвои миллат, беҳтарин гуфту гапо шахсият, беҳтарин президент дар тоҷикистони азизи мо ки чӣ гуна мисол ӯ рӯзо авф кард, бигем қонунгузорӣ кард ки мисол одамои зиндонишидаро чанд қадар оилаҳоро мисол чизора озод кард. Ҳамашон биромаданд, хирсанди модару хирсанди ҳамун зиндониҳо, оби чашми модаро. Ба номи Худо қасам дидум, бовар ки роҳат кардам да. Аллоҳ баракатш диҳад ҷаноби олиро, бовар ки аз рӯзе ки дар ҳамин кишвар гуфту гапо дар тоҷикистони мо дар бигем президент шидак, бинен мисол не амният доштем, не армия доштем, не ҳичи надоштем. Худаш даже ҷаноби оли ҳамин чиза мега. Ираби алҳамдулилла ирӯз армиям ҳаст, мақомотам ҳаст, гуфту гапо ҳама чӣ шароит аст, безопасност, город, тишина, оромӣ, ҳама чӣ раҳ соз, ҳама рона ободи кишвар ина ҳамаш бо чизи ҷаноби олӣ шидагиае. Ва ин қадар бигем оилаҳоро мисол ин қадар шаҳрвандои аз норак даже занҳоро бичхе мисол озод карданд. Аз Душанбеву аз дигар ҷои қадар зиндониҳоро озод кард. Хуш бар ҳолаш. Иншааллоҳ ки ин зиндонишидаҳое ки будан зиндонӣ будан, биромадан авф шидан, иншааллоҳ фикр мекунам зиндагӣ хуба таманно дорем барои ё ин коре ки карда буданд ин бора, фикр мекунем ин кора иншааллоҳ ин ҷазое ки гирифтанд, ин коре ки номаъқулӣ карданд, шиштанд барои коршон, иншааллоҳ ин коршонро давом наметиҳанд ва дар ободонии ватан иншааллоҳ фикр мекунам саҳмгузоранд ва хизмати ватанам мекунанд. Аллоҳи меҳрубон ҳамаи моро дар ҳифзи амони худаш нигаҳ дора. Раҳмат ҷаноби олӣ.